Худо ба ман сабр деҳ, асабҳоям намебардорад. Ра, худата табобат кун. Эй, духтар! Ман гуфтум, такиам фреб мекуна, гӯшум намекунӣ ягон бор. Хай, бинда, оли як рӯз не, як рӯз мепартояда, ба мефаҳмӣ. Ҳамашро аз забони худат фаҳмам, фақат бедурӯғ. Ин кӯдаки худо раҳмати апам аст. Лабом пур аз хандаву дилам шикаста. Одами бегона мара фақат дар экран мебина, ай пеш намебина ку, қатим гап намезана, қатим зиндагӣ намекуна ку, ай куҷо медонам, чӣ хеле. Таҳдид дидаед? Бале. Шантаж, таҳдид? Бале. Агар мабодо Шоҳрухан ҳусни шуморо дар ин навор бинаду пешниҳод созад, дар филм ҳамроҳаш нақш мебозед? Бо ҷону дил. Дӯстони азиз, мо авиакассаи худро кушодем ва акнун метавонед бо нархи арзондастрас аз мо харидорӣ намоед. Авиакассаи Манижабону 24 соат дар хизмати мову шумо аст. Пас шумо бемалол метавонед, ки занг занед. Ногуфта намонад, ки агар аз як оила падар, модар, инчунин фарзандон метавонанд оилавӣ, яъне семейный, вориди дигар шаҳрҳои дунё шаванд, шумо метавонед тахфифҳои бобогиро соҳиб шавед. Авиакассаи Манижа — беҳтарин авиакассаи боваринок дар рӯи дунё. Доруе ки дар дасти ман мебинед, Узмакс, истеҳсоли Турсия, оригинал, қадди шуморо аз 3 то 12 сантиметр баланд мекунад. Ҳамчунин метавонад нохунҳои шуморо бақувват кунад, дандонҳои шуморо бақувват кунад ва ҳамчунин устухонҳои шуморо пурқувват кунад. Бародаро ва хоҳарое ки мехоҳанд дар бораи дору маълумоти бештар гиранд, дар комментария даромада плюс нависед. Худи ҳозир мо маълумоти бештару хубтар ба шумо равон мекунем. Салом, дӯстон! Инак барномаи Чеҳраи Инстаграмро кушода эълон мекунам. Дар барнома бо шумо ҳастам ман, журналист Рустам Азимӣ. Меҳмони барномаи мо медонед ки аст? Парвина Ҳашт, ҳамоне ки зиёд мехостед, ки ташриф орад ва меҳмони барномаи мо шавад, дарду доғу зиндагиашро қисса кунад ва аз филму аз анамон пешравиҳояш қисса кунад. Инак мо хоҳиши шуморо ба назар гирифта, ин духтари зебои интернетро ба барномаи Чеҳраи Инстаграм даъват намудем. Барномаи моро зебу зинат мебахшанд бо иштироки худ, бо ҳозирҷавобии худ Парвина. Раҳмат, ассалом ба ҳама, ташаккур барои даъвататон. Саломат бошед. Агар шуморо дӯст намедоштанд, ба мо пешниҳод намекарданд. Бубинед, ки подписчикони мо чӣ қадар шуморо эҳтиром мекунанд, дӯст доштанд ва ҳамин меҳру муҳаббати шумо сабаб шуд, ки аз мо хоҳиш карданд, ки ба барнома даъват. Шумо аз ин даъвати мо зид набудед ва як якбора розӣ шудед. Мо хурсанд шудем. Ташаккур, Парвина. Парвина Ҳашт, аллакай бисёриҳо савол медиҳанд, ки чаро Парвина Ҳашт, ин чӣ сир дорад ва рақами ҳашт чаро дар изофаи номи шумо пайванд гардид? Ҳаминро мехоҳам фаҳмам сирашро. Рости, сирша бисёр мепурсанд, ҳама мепурсанд, ҳама да интересно, ки барои чӣ. Барои ҳама ҷолиб аст, ки барои чӣ Парвина Ҳашт, рақами ҳашт. Ягон сир надорад. Аввал 2016 буд, якум бор Инстаграм кушодам, дигар буд номи саҳифаам. Баъд ҳамин дар муддати ним сол ҳашт, Парвина Ҳашт кардам, ҳам хемонд. Уже тариқи 8 сол мешавад, ки Парвина Ҳашт ҳастаму мондам. Мо гумон кардем, ки ягон коду пароли махфӣ аст. Не, ягон парол нест. Ва бо ҳамин ном аллакай дар интернет шуморо шинохтанд, мешиносанд. Парвина, мо огаҳӣ пайдо кардем, ки шумо дар як клипе нақш бозидед, ки таги 10 миллион нафар одамон тамошо карданд. Ман мехоҳам ҳамашро аз забони худат фаҳмам, фақат бедурӯғ. Ин кӯдаки худо раҳмати апам аст. 10 миллион одамон шуморо дӯст доштанд. Бале. Хато накунам, клипи Валиҷон Азизов буд. Бале. Чӣ гуна роҳ ёфтед ва чӣ гуна забон ёфтед, ки дар ин клип нақш бозед? Як рӯз Валиҷон Азизов худашон занг заданд, гуфтанд, ки хаям хе клип кардестам, падару модарта пурс, агар зид набошанд, мақсад, биё, ту барои дар роли ҳамун духтар мувофиқ ҳастӣ, бозӣ мекунӣ. Баъд ба ҳамун бо Парвиз Ашуров ду каса 4 рӯз азоб кашидем. Осон набуд. Беҳад қин буд. Ман гуфтам, ки тамом, ман дига намекунам баъди ҳам бозӣ дар ягон ҷо. 4 рӯз азоб кашидем, не ки як чизи хуб офаридем. Вақте ин қадар одамон тамошо карданд ва ҳастанд, ку ба гӯши падару модари шумо мерасонанд, баъдан зиддият пайдо нашуд? Не, ростӣ, ҳама мефаҳманд, ки танҳо як клип аст, ягон чиз дига нест. То ҷое Фақат клип. медонем, шумо касбу кори тамоман, чӣ мегӯянд, аз санъат, аз фарҳанг дуртарро хатм кардед ва дар дигар соҳа дониш омӯхтед. Чӣ гуна шуд, яке якбора ба соҳаи санъат гузаред? Ман аз хурдиам дӯст медоштам санъатро. Филмҳои индийскиро дӯст медоштам, тамошо мекардам. Худро ба кӣ бештар монанд мекардед? Кадом актриса пеши назаратон меомад? Ҳис мекардам, ки дар филми индийский, чӣ мегӯянд, ҳинду. Бале, ҳиндуӣ. Ҳиндуӣ бозӣ кардаистам. Кадом актрисаву актёрони Ҳиндустонро дӯст медоред? Шоҳрухханро бисёр дӯст медоштам. Агар мабодо Шоҳруххан ҳусни шуморо дар ин навор бинаду пешниҳод созад, дар филм ҳамроҳаш нақш мебозед? Бо ҷону дил. Ин орзуе буд, ки фикр мекунам, ки амалиш мешавад. Амалӣ намешавад, барое ки вай сину соли падарам асту. Яки зиёд ҳунарашро дӯст медоштед? Беҳад дӯст медорам, то ҳоло дӯст медорам. Дар Тоҷикистони мо ҳунармандон хело ҳам зиёд ҳастанд. Бале. Ҳунари ягонтаи онҳоро ҳам дӯст медоред? Қурбон Собиров. Устоди Бале. театру кино. Умуман, модел будан дар интернет кори на ҳар духтар аст ва ҳар кас тобовар нест, асабҳояш, чӣ мегӯянд, намебардорад. Чӣ гуна шумо пуртоқатӣ карда дар интернет роҳ ёфтед? Бале, хеле душвор аст. Солҳои 2017 шинохта шудам. Аз соли 2017 ягон кас дар модел мешудум, макияж мекарданд. Анаку охир солҳо, ростӣ, дига уқа шавқи дар интернет шиштана надорам. Чӣ, шояд шавҳар кардан мехоҳед? Яъне ки як вақт аст, як фурсат аст, бо мурури замон пурра даст намекашед, ин қадар обуначинотонро аз даст намедиҳед? Не, ҳеҷ вақт. Дар интернет ман чашмам расид, ки Парвина 300 000 подписчик доранд ва ҳамагӣ шуморо дӯст медоранд, комментҳои хуб менависанд. Умуман, дар миёни онҳо хайтерҳо ҳастанд, ки ба шумо ҳам заҳр мечиконанд? Бале, бисёранд, бисёранд, лекин ман ҷавоб наметиҳам. Ба ягонтааш? Не, одаме ки зиндагии худаш ҷолиб аст, дар зиндагии ман кор надорад, вай да ман интерес нестам. А одаме ки бекор хонада мешинаву гап мезанад, вай кори худаша, ба худаш зарар мерасонад. Аз ин гуфтаҳои шумо як чиз дарк кардам, ки нафаре ки дар зиндагӣ шикоят дорад, камбудӣ дорад ва пешравии дигаронро намехоҳад, ҳамин хел гуфтан мехоҳад. Бештар он чизе ки чашми шумо меафтад ва ҳарфҳое ки онҳо менависанд, чи аст? Бештар комплимент менависанд. Шояд ки ҳамроҳашон суҳбат кунед, шояд суҳбат мекунед гуфта, ба ҳамон хотир дили шуморо бо ҳамин восита ёфтан мехоҳанд? Бале, бале, ҳастанд одамое ки 4-5 сол менависанд, ҳар рӯз менависанд, худ ба худ гап мезананд. Посух намекарданд? То ҷое хабар дорем, шумо ғайр аз ин моделӣ ва актриса будан, шумо ба тиҷорат низ машғул ҳастед? Не. Дар хона дар чӣ касбу кор, мақсад, барои филм офарӣ ё ки клип офарӣ меравед ё ин ки? Ростӣ, пешниҳодҳо бисёр буданд. Баъди ҳамун клипи Валиҷон, баъди ӯ пешниҳодҳо беҳад бисёр буданд, лекин ман худам вақт наёфтум, вақт надоштум, розӣ намешудам. Аку ҳоло баъд, бале. Бозори реклама, умуман, дигар нафароне ки мехоҳанд, ки шумо дар анамон коргоҳашон симои асосии маҳсулотҳояшон шавед, агар пайдо шаванд, бо чӣ қадар маблағ, мақсад, ки розӣ мешавед? Аку инамо қати ваё суҳбат мекунем. Яъне ки шартномавӣ мехоҳед? Бале. Ман фикр мекунам, ки пас аз барномаи мо он нафароне ки мехоҳанд, ки реклама кунанд ва дар роликҳои рекламавиашон иштирок кунед, симои шуморо ҳатман интихоб мекунанд ва ҷону дил қабул мекунед. Бале. Ташаккур. Мегӯянд, ки ишқ меҳмони нохонда аст ва хоҳ нохоҳ рӯзе дилатонро тақтақ кардан ворид мешавад. Як духтари зебо, ман фикр мекунам, ки харидори зиёд дорад ва то имрӯз вақте пайдост? Харидор зиёд, лекин ҳозираша гап занем агар, ҳозираш нест. Чӣ, шумо гуфтан мехоҳед, ки марди ҳақиқӣ нест? Не, марди ҳақиқӣ ҳастай. Марди ҳақиқӣ ҳамоне ки дар лавзаш меиста, дар гапаш меиста, ҳамона марди ҳақиқӣ мегӯям. Яъне шумо мехоҳед, ки марде ки дар лафзи худ мардона меистад, ҳамон нафарро интихоб мекунед? Фарқ нест, вай чӣ мегӯяд, кадом гапаш аст, лекин бояд аёзаш набурора. Пулдор? Не, гап дар пул нест. Парвина, ҳар як нафар хобби дӯстдоштаи худро дорад. Хоббии шумо чист? Хобби дӯстдоштаи ман дар ҳаёт, спортзал зиндагӣ? Машқ кардан. Варзишро дӯст медоред? Варзишро дӯст, баъд гуфтум ку. Ронандагӣ. Ронандагӣ. Ва шумо аллакай, фикр мекунам, ки мошин ҳай карда метавонед? Метавонам, бале. Дар роҳ мардҳо помех дода гап мепартоянд? Ман вообще нигоҳ намекунам. Музикаро баланд мегузоред? Тиреза боло маҳкам. Суруд замзама карда метавонед? Шояд садои зебо доред. Не, Ҳамин илтимос. чиз, ҳамин чиз шояд сабаб шавад, ки шумо овозхон ҳам шавед. Ана ҳамира баъди ҳамн клип чанд касе, ҳам коргарҳо гуфтанд, ки биё, ака, ҳофизат кунем, биё, ҳофизат кунем. Гуфтам, не, дар кор несте. Шояд зуд шинохта мешудед. Не, ман майда будум. Як вақтои вай буд ку, барномаи «Овози тиллоӣ». Во, шумо иштирок кардан мехостед? Бале, рафта будум. Аллакай чӣ хеле хуб. Наёрам. Бо кадом суруд? Дар ёдам нест, ростӣ, ӯ вақт майда будум. Ҳаётҳои Муминова дар он ҷо довари асосӣ буданд ва шумо чӣ хел ҷуръат карда ба майдон баромадед? Ҳаётҳои Муминова буданд? Бале, «Овози тиллоӣ». Дар ёдам ҳаст, тарсидам. Ман то ҳол, то ҳозира метарсам. Фақат нагӯед, ки дар саҳна сурудро гум кардам. Камтарак гум кардам. Айб. Лекин хай, кӯшиш кардам. Хондед, чӣ гуфтанд? Баҳои чанд? Гуфтанд, ки рав, машқ кун, як кас боша, қад машқ кунад, нотада биғалтӣ. Бале, шумо ба устод ниёз доштед. Бале. Ғамгин шудед, гиря кардед? Гиря кардам, сахт гиря кардам. Дилма шикаста. Ёдатон намеояд, ки кадом суруд аст, ки як чор мисрашро замзама кунед? Не, дар ёдам нест, ҳозир нагин ман. Агар рафта телевизионро, чӣ мегӯянд, кофтукоб кунем, мо ҳамон ҷои хондаи шуморо пайдо карда, дар барнома Илтимос, дар монем. кор нест вай, ба фикрам, несте. Парвина аллакай дар саҳнаи «Овози тиллоӣ» иштирокчӣ буд. Ҳамин буд. Вай мегӯянд ку Норас. Орзуҳои кӯдакӣ. Бале. Не, дастнорас не, орзуҳои кӯдакӣ. Кӯдакӣ буд, ки шумо натавонистед, ки амалӣ ёбад, ва бибинед, ки дар Не, кино ҳозир аллакай яку шумо муваффақ намехоҳам шудед. Вообще. Намехоҳед? Ҳозир намехоҳам ҳофиза шудан. Аҳамият дода бошед, мо фақат «Граница, граница, граница» реклама мекунем. Ин границаи Баха мебошад. Границаи Баха муддати 3 сол аст, ки бо мо ҳамкор аст ва боваринок низ ҳаст. Ҳар муҳоҷире, ки аз ин истифода бурдааст, раҳмат шунидем. Ман ба шумо тавсия медиҳам, ки барои граница, хати сарҳад рафтану документҳои худро сари вақт тахт кардан, ягона одами боваринок ин ширкати Баха мебошад. Пас шумо ба рақамҳои дар рӯи экран мебинед, занг занед, муроҷиат кунед, шуморо бемалол бо мошинои комфортный бурда мерасонанд, ҳуҷҷатҳоятонро тахт мекунанд. Кадом ҳунармандро дӯст медоред аз сарояндаҳои худамон? Аз худамон Шабнами Сурайё, Зулайхо, баъд Ҷонибек Муродов. Инҳо сарояндаҳое ҳастанд, ки шумо зиёд сурудҳошонро гӯш мекунед? Бале, Нигина Амоқулова. Ташаккур. Сюрпризро дӯст медоред? Беҳад. Бештар аз ҷониби ки? Хештабор, наздикон, рафиқон? Аз ҷониби ҳама. Яъне сюрприз як чизе ҳаст, ки дӯст медоред? Беҳад дӯст Ӯ чи медорам. аст, чӣ нест, муҳим Фарқ сюрприз нест. бошад. Аз дӯст захм дидаед? Бале. Дугона, рафиқ, ҳамсоя, хештабор? Аз дугона. Ва бахшидед? Не, гем, ки дар дили худам бахшидам, не кем айма дуртар бигарда. Фосила мегиред, дур Бале. мешавед? Фосила мегирам. Аҷоиб. Ва аз дӯстони Парвина хоҳиш мекунем, ки ҳадро нигоҳ доранд ва гапи ноҷо нагӯянд, ки ӯ дур ки шуд, дигар ӯро намеёбанд. Тамом. Таҳдид дидаед? Бале. Шантаж, таҳдид? Бале. Кӣ? Ҳам подписчикони худ? Аз бисёр кас, дар ёдам уже неста ҳамаш. Ва зиқ ҳам шудед? Зиқам мешидаму хай, бо ҳаволашон ба худо. Вақте одам дилаш аз худаш пур аст ва дар ҷои ягон рафтори ноҷо накардааст. Сад кунӣ, накунӣ, ки зиқ мешӣ, лекин хай, бо аҳамият наметиҳӣ. Ташаккур. Саволи дигар: рақси духтари тоҷик дар зери мусиқӣ. Равум саҳро, мани хаста, бичинум гул даста даста. Аёми хубай, нигор, нозанини ман, лабом пур аз хандаву дилам шикаста. Парвина ба як рақс шурӯъ кард, дигар намехоҳад, ки анҷом диҳад. Ҳамин хел, а? Шумо Айби рақсро зиёд дӯст худатон. медоред? Беҳад. Ташаккур. Агар напарник дошта бошед дар тӯю, а, ба фикрам, шумо дигар саҳнаро Тарк раҳо намекунам. намекунед. Ташаккур, Парвина. Саволи дигар. Бахши дигари мо унвон дорад «Саҳнабозӣ». Ва чӣ шарте ки, чӣ пешниҳоде ки ман кунам, бояд шумо аз ӯҳдааш балад бошед, яъне ки аз ӯҳдааш бароед. Омодаед? Савол чунин аст: дар роҳ ман ба шумо гап мепартиям, гӯё як роҳгузарам, духтари хушрӯро дида гап мепартиям. Чун ин одати ҳамешагии ман ҳаст ва ман ба шумо гап мефартиям, шумо ба ман посух гардонед, мешавад? Бале. Яки хушрӯча буда. Туда чӣ? Не, мегӯм, ки духтари хушрӯ, чӣ ном дорӣ? Ман шинос намешавам. Ту мисли бародар шинос шав, мисли як ҳамсоя шинос шав. Ман Чӣ? нагуфтам, ки Худот хоҳар ошиқам. надорӣ, ки қати ман шинос мешӣ? Бекор мондем, ха, як гап задем да. Маълума, ки бекори охи. Ҷангара. Ба таги бинӣ, чӣ гуфтаистӣ? Баланд гап зад. Э, тоба кардаме да, и духтар ягон гап рост намебиёя. Э, як гап задему, дар бало мондем. Хай, шуд, тамом, тема закрыт. Ҳаминҷа интизор шудем, остановка ба шитем, баъд дар бало мондем. Мо инҷа карем туда. Э ҳа, Худоҷон, асабам намебардорад. Рав, об хӯр. Худо, ба ман сабр деҳ, асабҳоям намебардорад. Рав, худата табобат кун. Э, духтар. Ох, гуфти, касалиям. Хе, нагарду, хе, зарар дорад. Мардум чӣ кор мекунанд ба қати хеле касалӣ? Э, биё. Ва шарти дигари мо маҳз дар ҳамин саҳнасозӣ ғайбат кардан аст. Шумо метавонед, ки ғайбат кунед, ғайбати занро дар анамин чашми тамошобини мо нишон диҳед. Зан ғайбат намекунад, зан гапҳои роста мегӯяд. Зан агар ғайбат накунад, мекафад. Не, мо ғайбат намекунем. Мо вообще мо дига чӣ гап мезанем? Тасаввур кунед, ки дугонаатон дар телефон дар тамос ҳастед ва касеро ғайбат карда истодед. Мо намегӯем, ки шумо ғайбатчиед, просто ҳамин саҳнаро ба тамошобин нишон диҳед. Тамом. Алло, чихе, ҷон, сиёси нағзӣ? Ва ҳичи, гаштам ҳаминҷода. Имрӯз як ҷо рафтум, як магазин рафтум, ҳамқа киртаи хушрӯ доштам, ҳамқа маъқулм шидак. Гуфтум, ҳамура мегирам. Рӯзи душанбе як маъракай, ҳамуҷа фарёд кардагиянд, ҳамура мепӯшум фасон када, ки баъд дар пеши дигаро бо безеб натоем да. Уҷа бо худат медонӣ, чӣ хеле духтаро мебиёянд. Кошки маъқулм бошанд. Барои морам бояд ҳеҷ камӣ надошта бошем. Ту чира пӯшӣ? Киртаи навта гирифтӣ ку, хушрӯай, сурх буд да танат, ана ҳамун мезебата, ҳамура пӯш, хушрӯай. Ба пеши кӣ меравӣ, макияж мекунӣ? Тура сумот бисёр буда, ине ки. Хай, бура. Ман худам мекунам, ман ниёз надорам визажиста. Ҳо, бегаҳ чӣ кор мекунӣ, мебурӯй? Вақт надорӣ? Қати язнамон мегардӣ, а? Неки ман ҳамун гуфтум, та ки ҳамун фиребат мекунад, гӯшум намекунӣ ягон бор. Хай, бинда, оли як рӯз не, як рӯз мепартояда, ба мефаҳмӣ. Майли, хоб, хай. Дар ҳақиқат саҳнае буд, ки ҳама рӯза духтарон метавонанд ба дугонаҳои худ занг зада, чунин ғайбатро гап зананд ва аз ин хафа намешаванд, чунки ин одати маъмулии ҳаррӯзатон. Ба фикрам, ҳамун нағз диданои ваю ягон дугонаи арӯсошона нағз намебинанд. Бале, чунки маслиҳат медиҳанд, роҳ нишон медиҳанд. Мо мардум Ана дугонат мега, моро ҷудо кард. Дар ҳақиқат ин як вабои рӯз аст ва мо мардум намехоҳем, ки ба дӯстдоштаҳои мо дугонаҳояшон кор нишон диҳанд. Парвина, ман медонам, ки баъд аз пахши барномаи мо бисёриҳо шуморо бо дӯст медоранд, ошиқ мешаванд ва харидор низ мешаванд. Агар ба хостгорӣ оянд, шумо қабул мекунед? Чунин духтарони зебо серхаридор мешаванд. Намедонам. Тақдиру Гуфта насиб наметавонам. ҳавола. Бале. Ва подписчикони азиз, ман боварӣ дорам, ки ҳусну ҷамоли Парвина аллакай дили шуморо рабуд ва ҳар яке шумо мехоҳед, ки ӯ дӯстдоштаи шумо бошад ва биёед ба хонаи падару модараш. Агар ки Худо розӣ бошад, шумо бо Парвина тӯй мешавед, чунки дар комментариҳо зиёд менависанд. Шумо омада хостгор гуфтестед. Пешакӣ гӯям хуб аст. Ҳамин мегӯм, ки намехоҳем, ки як ҳунарманд дига пайдо шаванд рӯи саҳна. Не, мо зиёд мехоҳем, ки чунин духтарони зебо дар синамои тоҷик нақш бозанд. Маълум нест, охи, ина шавҳар гуфтестед мада. Чун харидори зиёд доред. Ба шумо дар алоҳидагӣ менависанд? Бисёр менависанд, беҳад Чӣ бисёр. пешниҳод мекунанд? Биё, якҷоя ужин кунем, биё. Пешниҳоди хонадоршавӣ дар Инстаграм беҳад бисёра, беҳад бисёр. Ягон таямон аз наздик намешиносанд ман, чӣ хелиём, киём. Лекин Просто барои менависам, ҳусн шуда пешниҳод О, мекунанд. Шумо чӣ мегӯед? Ҳечи, ман ҷавоб намедиҳам. Ташаккур. Ман то одама нағз нашиносум, наздик нашиносум, ман дар Инстаграм ҷавоб намедиҳам. Дар зиндагии шахсии худатон ғам бисёр хӯрдаед ё ки шодӣ зиёд дидаед? Ҳар дуяш. Аз чӣ ғам хӯрдеду аз чӣ шодӣ дидед? Дар хурдиам, чӣ мегӯянд, бисёр азоб кашидам, лекин ҳозирашда, шукронаи Худо, ба чӣ орзуе ки дар ҳаёт доштум, дар ҳамин зиндагӣ доштум, ба ҳамаш расидам. Ҳатто он орзуое ки фикрам намекардам, ки мешаванд, ба ҳамаям мо расидам, ҳазор бор шукр. Мо ҳамаамон дар кӯдакӣ азобҳои зиёд кашидем. Бале. Ва дар зиндагӣ чӣ шуморо бештар шод Ҳамин кард? одаме ки беазоб, ба азоб калон мешавад ку, ба қадри зиндагӣ, ба қадри ҳар як чизе ки меёбад, мерасад, ба қадри ҳар як чизе ки ба қуллае ки мерасад, ба қадри ҳамон мерасад. Падару модар дар баратон? Бале, шукронаи Худо. Дастгирӣ мекунанд ва монеа нестанд, ки мақсад кам ба интернет баро? Не. Чун духтарони интернет зуд бадном мешаванд ва ҳар гапу туҳмат дар атрофашон чарх мезанад. Аз ин наметарсанд? Падару модари ман худшон маро мешиносанд. Чӣ дар кор, ки гапи дигарро гӯш кунанд? Ӯ одами бегона мара фақат дар экран мебина, ай пеш намебина ку, қатим гап намезана, қатим зиндагӣ намекуна ку. Ай куҷо медонам ман чӣ хеле? Падару модар мара таваллуд кардагианд, қатӣ ваё калон шудагим. Чӣ хел ваё мара намедонанд, интернета бовар мекунанд? Беҳтарин посух. Ба шумо дар оила чанд нафар ҳастед? Як духтарам. Як духтар, яка фарзанди падару модар? Бале. Имрӯз минбари мо озод аст ва падару модар моро тамошо доранд. Ба падару модар як меҳрномаи худ, як дарди дили худро гӯед, ки ғам дода бошед ё ин ки шод карда бошед. Метавонед, ки чанд ҷумла гап занед. Падару модар моро тамошо доранд. Фақат ҳамира гуфта метавонам, ки ташаккур барои буданатон, миннатдор, ки маро ба вояра расондед, калон кардем. Чӣ бугум бо? Модарро зиёд дӯст медоред? Бале. Падарро ҳам? Падарро ҳам. Бештар нозу анамун, чӣ мегӯянд, гапи худро ба модар мегӯед ё ки ба падар? Яхе духтарҳо бо падар ҷура Ростӣ, ҳастанд. Вақте мегӯянд ку, вақте майда будем, ҳамаи дардомона падару модарда мегуфтем. Вақте калон шудем, дига ба ҷо мекунем ҳамаи мушкилоту Яъне чизе ки дар зиндагӣ шавад, ҳамаро ба ҷо мекунем. Агар ки он дард, он проблема, агар ки шуморо ба ҳамин ҷамъ расонда бошад, ба модар шиква Не. намекунед? Ба падар ҳам маслиҳат намегиред? Не. Яъне кӯшиш мекунед, ки Ман бо худам. иродаи қавии худ Бале. ана Ҳал ҳамон мекунам. мушкилотро ҳал кунед. Ташаккур, аҳсан мегӯем, Парвинабону, аз он ки ба барномаи мо меҳмон гаштед. Мо хеле ҳам шодем. Шумо шод гаштед? Беҳад. Саволҳо мушкил набуданд? Не, камтар мушкил будану хай, раҳмат. Дар охир чӣ гуфтан мехоҳед ба онҳое, ки моро аз тамоми дунё тамошо мекунанд, чӣ аз Русияву, чӣ аз Аврупову Амрико? Тоҷикистон ҳамеша шуморо интизор аст. Чӣ гуфтан мехоҳед? Ҳар ҷое ки бошед, хонаобод бошед. Фаромӯш накунед, ки куҷое ҳастед, ватан шуморо интизор аст. Тоҷикистон ба пеш! Ташаккур, Парвинабону, аҳсан мегӯем. Тамошобинони азиз, тансиҳат, хотирҷамъ, хонаобод бошед. Ва ин буд барномаи «Чеҳраи Инстаграм». Меҳмони мо буданд Парвина Ҳашт.